салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад. духтаракон навори имрӯза аз духтаро бозам гирбишиное ки бе чӣ хол мепӯшен. духтаро бисёретон мепурсиден дигар моделашон омада. ини духтаро моделои нав шаид нигоҳ кунен, тамоман тана наметоба. духтаро ира шумо то қад пӯшида метавонед. паплин чени паплин ғавситуну киш анаи моделош нав омадаги ҳамёро имина нишонатиём 3 метр 180 сомон нархи як донаш касе офтоби мегира бо як чарзон мекунем. ина касе доставка дар кора марҳамат метавонед дар ватсапи рӯи экран буда нависем. доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия ҳам дохили Тоҷикистон дорем. духтаро ин расветкои навои хакишам аҷибот фасон красни шабиден чӣ хушра. духтаро 3 метр 180 сомон. Ва леонош ҳаст. духтаро леон гирбишина нишонатиём нигоҳ кунед. инаам ҳамчунин 180 сомон 180 дождика. не бинед чӣ хушра. духтарако диден ҳама расветкаш хушрӯ 180 сомоне. касе бисёр мега бо арзон мекунем. инаам 180. ини и тигр атваяй тиграм дора бигем шолкай шолки вая 180 сомон. тигриша короче. ини ёзе шолкша и гирбишинша. духтаро фаҳмидед. ини дута шолка ани сета тигриам 180 сомон шолкам ё инош вая ами гирбишинай атласи 180 сомон. кони моделоя мепурсиден мана. духтарако ина сиёсафед мепурсиден гули калонкати бевай бе чехол мепӯшен. духтаро ёра мана. духтаро тобистона гирбишин кадомеш махлус 3 метр 180 сомон. моделоша бинем.